Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо имрӯз таргови Центр галерея омада будем ҳамроҳи шавҳарам Ёсин. ҳозир ужин мекунем, баъд хона мемурем. ана мо хонамо омадим дӯстонам. ана ин фруктиҳоро як дӯсти шавҳарам овардем. дӯсти шавҳарам фудсити кор мекунанд. ҳафта ба 2 маротиба ё 3 маротиба мо ба мехел мультифрукт меоранд. мо асосан барои таргови Центр миасрубкамон алишкунӣ рафта будем. инҳоро падаркаш миасрубкамон ҳоли сурокаш буд, 3 сол сурок дода буданд. вақти ҳоли сурокаш буду худаш мотораш таспид чӣ шуд, бурда алишкар омадем. дар роҳ нови луди одамош истода будам. рӯзи 19 сентябр вибораш мешудааст. агар ки овусти падарка медодиянд. ин календар, инаш магнит ва якта жидги мила падарка доданд. росте аз ин сайт аз ин чиз ман огаҳӣ набудам, якум бор дидам. дар магазини Синсей даромада дута навраҷдонӣ гирифтем. беҳад магазини нағз, ҳама чизош арзон ва босифат. 130 рубли ба дута ҳамин навраҷдонӣ гирифтем. дирӯз як тоҷики худамон фарзанддор шуда буданд, писарчадор шуда буданд. барои ҳамаи фарзандашон гирифтем. ва ин кофтичкаро гирифтем. бениҳоят хушрӯй, материалаш нағз. пешаша мехе маҳкамакай. остинаша мехе фасон. нархаш бошад 599 рубл. материалаш бениҳоят нағз. ана имрӯз 15 сентябр дӯстон. шавҳари ман барои ман падаркара меҳарам. аз интернет-магазин заказ кардем. ҳозир доставкачи оварда будем. дирӯз рости барои худам хостам ягон курткача гирам. барои ҳозир пӯштан, чиқале ки мегӯем асп ва хунук уже. размери худамон наёфта будам. шавҳарам аз интернет заказ кардем. ҳамроҳи ман бениҳоят хушрӯй, материалаш нағз. качествашам нағз дӯстон. ҳазору 999 рубл. дар инҷо бо ҳар як давлати плашни истодем. рубл ба 1999 шуд.